23 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Данғара ташриф оварда нахуст корхонаи хишро, ки аз ҷониби ширкати ватании Тоҷвар сохта шудааст, ифтитоҳ намуданд. тавре иттилоъ доданд, иншооти саноатӣ аз ҷониби ширкати ватании Тоҷвар сохта шуда, иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 120 000 ва дар як моҳ 3 600 000 дона хишти пухтаро ташкил намуда, дар он 60 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин мешаванд. хишти ин корхона бо таҷҳизоту технологияи муосири даврзананда истеҳсолу пухта мешавад. Истифодаи 3 намуди ашёи хом, хоки сафед, гили сурх ва хокаи ангишт дар корхонаи нави саноатӣ имкон медиҳад маҳсулоти босифати ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол шавад. ҳудуди умумии корхонаи хишт 14 гектарро ташкил медиҳад ва тавре мутахассисон иброз доштанд, маҳсулоти хоми табиии мавзеъ метавонад барои пешбурди фаъолияти муназзами корхона солҳои зиёд хизмат расонад. хусандбахш аст ки имрӯз бо қадами мубораки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара корхонаи истеҳсоли хиш мавриди истифода қарор дода шуд. корхонаи саноатӣ аз рӯи ҳидоятҳои созандаи сарвари давлат аз ҷониби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпоратсияи Тоҷвар дар давоми 10 моҳ бунёд карда шуд. дар ин рӯз бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як корхонаи нави истеҳсолӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғ ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корпоратсияи Тоҷвар дастур дода шуд. бунёди чунин корхонаҳо бо рушди саноаткунонии мамлакат мусоидат менамояд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи корхонаи навро дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми стратегии ҳукумати кишвар барои афзоиши истеҳсолии маҳсулоти сохтмонӣ, фарогирии сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва рушди саноат муҳим арзёбӣ намуданд. амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар ва татбиқи имтиёзҳо барои намояндагони бахши хусусӣ бо ворид кардани таҷҳизоти муосире, ки дар як вақт чанд амалро иҷро менамояд, замина гузоштааст. аз ҷумла роботҳо ба фаъолияти мунтазам ва баланд шудани иқтидори истеҳсолии ин корхонаи саноатӣ мусоидат менамояд. иқтидори баланди хатҳои технологӣ ва сарфаи қувваи барқ аз бартариҳои дигари технологияи ин корхонаи нави саноатӣ маҳсуб меёбад. боиси фароғ шодмонӣ ва хурсандӣ аст ки имрӯз дар ноҳияи Данғара бевосита бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мо корхонаи саноатии оиди истеҳсолоти ғишро мавриди истифода қарор додем ва фахри мо дар он аст ки дар ноҳияи Данғара корхонаи мо яке аз корхонаҳои бузурги саноатӣ ба ҳисоб меравад ва оянда мо кӯшиш ғайрат мекунем хишти босифату аълоро истеҳсол намоем. дар ин ҷои Новобод корхонаро мо ташкил карда таҷҳизотҳои пешрафтатаринро аз ҷумҳурии мардумии Чин оварда корхонаро бунёд намудем. имрӯз иқтидори тавонои ин корхона дар як шабонарӯз зиёда аз 120 000 адад хишти пухта истеҳсол мекунад. дар корхонаи пештараамон ин корҳоро бо таври дастӣ хеле душвор буд кор кардан. дар ин таҷҳизоти пешрафта ҳозир хеле корҳоро бо таври автоматикӣ бар роҳ монда истодем. ноҳияи вилояти Хатронро пурра ба ғишти пухта таъмин карда метавонем. тавре иттилоъ доданд, ҳоло дар кишвар 160 корхонаи хишти пухта мавҷуд аст ва ба кор оғоз намудани корхонаи хишти ноҳияи Данғара дар оянда таъминкунандаи асосии маҳсулоти сохтмонӣ ва рушди тадбирҳои созандагӣ дар ин ва дигар ноҳияҳои наздик мегардад. фарзандоро тарбия кунем. заводе ки дар душанбе мо кушодем нимушта робот ин ососа ба замон дар асри нав бо суръати кайҳонӣ илму технология пеш рафтааст. зеҳни шунӣ ба ҷои одам
техникаҳо кор буд. در همین جا رهبر دولت محترم امومعلی رحمان به طور فاصلوی برای بنیاد همین گونه یک کارخانه کلان در ناحیه جبار رسولوی ولایت سوخت با اقتدار 36 میلیون دانه خیش در یک سال اساس گذاشتند. کارخانه صنعتی در دوام یک سال ساخته شده، در آن 80 ساکنی محلی با کار دائمی تأمین خواهند شد.